Ассалом духтарако сазен назен саломатиё хубай ира киртора бинен киртои фасони хушрӯ ҳамаш бори новинка дар ҷои зарин нуқтаи савдои зарин марамат бовар кунед шаишта хушрӯвай ҳамаи ҳамино моделҳои новинка бисёриҳо интизор буданд ки киртои нуқтаи савдои зарина кай нишон метиҳед новинкаҳои навшон кай мебиёяд марамат ира бинен хуб барои шумо сюрприз кардиянд ҳам модел бисёр овардагиянд ки ҳамаша ҳозир нишон метиҳем бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 7-ум ва 8-ум дарвоза 3-ум қатор нуқтаи савдои зарин рақамашон ҳаст дар рӯи экран барои маълумоти бештар бо муроҷиат кунед бо шумода пурра ҳама ҳақша мефаҳмонанд якта ба якта нарх навошкатӣ хулас тамошо кунед навурора ва духтаро нигоҳ кунед чихе модели новинкаи фасон дар нуқтаи савдои зарин омадагияй хушругиша бинед и чанд пулай ира бинед бо расветка доштай 450 сомон королевский балх и блески ира бинед охи чихе хушрӯвай марамад ина каседа дар корай ҳатман нуқтаи савдои зарин биёен ё ки нависен доставкатон мекунанд ина новинкаи новинка беҳад хушрӯ маҳқултон мешава бозори Корвон тарафи Тилобозор 7-ум дарвоза 3-ум қатор нуқтаи савдои зарин ана фарзонаи хуршед нусхаи фарзонаи хуршед нигоҳ кунед иам королевский балхая и вая блеск чабинен духтаро ранги бархт метова беҳад хушрӯчая и чанд пулай 350 сомон марамат ина аз инам расветка ҳастай маҳқултон мешавад духтарако ҳатман ина нуқтаи савдои зарин биёен бо бинен боварӣ дорум ки новинкаҳошон беҳтаринай таъбидилтонай духтаро то 60 размер ҳастай бо шарфам дорен шарф чанд сумай я бурак биё нишон тиём ина иҷада бо шарфам доранд духтаро ҳатман биён ина 65 сомони нимхе шарфакоям овардагиян ира бинен шаишта хушрӯ и цветчам ҳастай 65 сомон марамат расветкош беҳад бисёр хушрӯ ира бинен духтарако чихе модели фасони анамхе киртоҳо омадай дар нуқтаи савдои зарин нархшон 350 сомон материалша бинен королевский велюрая блескша бинен натуралка марамат каседа дар кораи нависен доставкатон мекунад ай дига цветоям ҳаст ҳозир нишон метиҳем бо сиёша бинен духтаро иқа хушрӯвай шарфшам фурӯш дая 120 сомонӣ вайра бинен сиёшам чихе фасон будай марамат шарфошон амбре 120 сомонӣ марамат шарф дар корай анамхе кирта дар корай метавонен дархост кунен дарава как доставкатон мекунанд ина кабучам ҳастай бинен чихе хушрӯ 350 сомон стили фасони хушрӯ марамат духтаро туи рафтаниен ягонҷо рафтаниен варианти фасон бо нархи дастрас дар нуқтаи савдои зарин сангчош ҳамаш шишагӣ сангҳои фасон бозори Корвон тарафи Тилобозор 7-ум дарвоза 3-ум қатор нуқтаи савдои зарин тамошобинони азиз хушрӯгии киртара бинен бори новинка дар нуқтаи савдои зарин бархтча бинен ранги королевский бархт метовае блеска бинен аҷоибо дига цветошам ҳаст ҳозир нишон метиҳем 350 сомон ай марамат каседа дар корай ина 350 сомон ҳам қайпеш хушрӯвай пушен бинен биёен духтаро маҳқултон мешава бозори Корвон ина шоколад меша бинен чихе хушрӯвае бозори Корвон даян тарафи Тилобозор 7-ум дарвоза 3-ум қатор марамат духтаро боварӣ дорум маҳқултон мешава биёен айпеш бинен баъд оз як модели дигаям ҳастай ушам нишонтон метиҳем марамат иам 350 сомонай копия люкси 1500 киртаяй ина марамат бозори Корвон тарафи Тилобозор 7-ум дарвоза 3-ум қатор нуқтаи савдои зарин шаишта хушрӯ бо аз ҳар як моделиш чандтаи расветка дорад диден чиқа расветкаи хушрӯ доранд размерҳо ҳамаш ҳастай дӯстони азиз агар наворода хушрӯ надида бошен рақамашон ҳаст нависен доставкатон мекунанд
این مدل نگاه کنین تماشابینان، نوینکه فسون در نقطه سودای زرین 300 سومون رزمیرو همش هسته. های دیگه سویتوش هم هست نشان میتیم. اینچنین شرفو هسته، شرفوشون هم خشرو نه 65 سومون شرفی فسونک. مرمت دیگه سویتوی کرتوره بینین نرخوشون 300 سومون. مرمت دیگه سویتوش هم نشان میتیم. بیننده ماتریالوشون بینن بلسکشه балхои навзи омадай ку королевский ранги бархат метова. Анам хеле ай материалаш. Бозори корвон тарафи тило бозор. Ҳафтум дарвоза сеюм қатор нуқтаи савдои зарин. Иҷа давзи бо як модели фасони дигаш ҳастай. Биненда духтаро. Мана марҳамат вайра бинен чихи хушру вай. Ишам 300 сомон ай духтаро. Марамат ина касседа дар корай аҷоибот новинкаи хушру размеро ҳаст, расветко ҳаст. интихоб кунен, доставкатон мекунанд. Агар тамошобино наворда хушру надида бошен, рақамашон ҳаст нависен, хучон сурат мепартоянд, тамошо карда интихоб кунен, доставкатон мекунанд. тамошобино нигоҳ кунен ин модел иқа хушру вай киртаи фасони хушру марҳамат ҳамаи цветош омадагай ва ёш материалаш натуралкай ранги бархт метова ай пеш. Ина 450 навор доштем. ҳозир боша 300 сомон штагай. Инчунин шарфи амбре фурӯштае 120 сомон. кадомаш ки дар корай метавонанд муроҷиат кунанд, доставкатон мекунанд. нуқтаи савдои зарин аиҷа бозори корвон тарафи тило бозор. ҳафтум дарвоза сеюм қатор. И расветкоша бинен. Анами яки киртаи ки пуштагай расветкои ҳаваяй. ира бинен охи чихи блеск дора. ҳамаш фасон, ҳамаш хушру духтаро. кадомаш дар корай и цвета бинен ва ира бинен чихи блеск дора. марамат кадомаш дар корай интихоб кунен дар авакак доставкатон мекунанд. ё ки биёен ай пеш пушен бинен духтарако. ишаишта хушру бовар кунен ҳам расветкоошон ҳам моделошон ҳамаш намхе фасонак шумора интизораи дар нуқтаи савдои зарин. ана ба духтаро як модели дига, як модели фасони дигаям ҳастай. ина нигоҳ кунед. инаи моделаш новинкаяй. и чанд пулай 300 сомон кардаган. иям натуральни ай бархташ нигоҳ кунед. балхаш ранги бархат метаванд диден, бархтои оригинал боре метаванд. дига цветошам ҳаст. марҳамат ишаишта хушру 300 сомон борои новинка. барои маълумоти бештар рақамашон ҳаст дар рӯи экран. марамат нависен, бо ҳамроҳи хучон ҳам суҳбат шавен. сангчош тозаяй ана диден духтарако. тамошобинони азиз, модели новинка дар нуқтаи савдои зарин хушруги шабинен охи ранги бархтои новинка метова. диден ранги бархтои оригинал. лекин балхои блескдори фасон марамат ино 350 сомон буд. ҳози акция рафтестай 300 сомон кардаган. мана марамат ира светко шабинен бо чихи хушруай. ҳамқа зебандаи танада ина занҳо духтарако ҳамада мешава беҳад варианти хушру дар нуқтаи савдои зарин. бозори корвон тарафи тило бозор. ҳафтум дарвоза сеюм қатор. ҳатман биёен, иҷада интихоб бисёрай. инам киртора ҳамаша нав овардагиян. ана боз ҳам як модели фасону хушру дар нуқтаи савдои зарин. духтаро модели новинка. бинен бархча чихи блеск метия ранги королевский бархтае бовар кунен аҷоиботай. ҳози дига цветошам нишон метием. нархошон 300 сомон бовар мекунен. 300 сомон анамхе хушругиш кати. як таям мегирен, тамоми туёда мепушен духтаро беҳад фасонай. чем 1500 да кирта гирифтан аз и 4-5 та кирта мегирен мепушен духтаро. марҳамат каседа дар кораи нуқтаи савдои зарин биёен. мана ҳама намудуш ҳастай. биёен бо нависен. агар омада натонен нависен, қичон доставкатон мекунанд. бозори корвон итсвечам хушруаям. бозори корвон тарафи тило бозор. ҳафтум дарвоза сеюм қатор. мана свети сиёҳшам ҳастай. сиёҳшам хушруай. боӣ метова, фасон метова. марамат ира бинен. ҳамқа кирта бисёр овардагиай нуқтаи савдои зарин бовар кунен. ишаишта хушруай. ишаишта хушру модело ҳамаш 2025 моделои фасон.
модели фасони куртара бинен иқа хушрувай духтаро марҳамат маҳқултон мешава. Ина варианти беҳтарин королевский велюрай материалаш аҷоибот сангчоошон ҳамаш сваровский нархшон 250 сомон шудагай дар нуқтаи савдои зарин ибо расветка дора расветкаоша бинен чихе хушру марҳамат кадомш дар кор меша интихоб кунен даставкатон мекунанд. бозори корвон тарафи тило бозор ҳафтум дарвоза сеюм қатор нуқтаи савдои зарин. инаи моделҳоям ҳастай. ёра чанди каден? иёшам 250 сомон диден арзон шудагай. аксия рафтестай дар нуқтаи савдои зарин духтарако ҳатман омада наз новинкаошон бо хабар шавен. мана ишам 250 мана ишам корои дастӣ то 62 размер ҳастай корои дастӣ рафтагай диден чихо хушрувай. хулас биёен агар омада натонен нависен сурат мепартоян интихоб кунен дар авакак шумода даставка мекунанд. ина духтарако копия люксои дубай анамхе куртаи фасон дар нуқтаи савдои зарин омадагиай нархшон 300 сомон диден 300 сомонӣ кардаган аҷоиб хушручайда мисол барои туй рафтан ягон ҷо рафтан варианти фасонак. ана баъд энаи куртао ҳаста. иёра чанд карден? 250 сомон ишама ина 250 сомонӣ акция рафтестай 250 сомонӣ анамхе куртои фасона метонен омада аз нуқтаи савдои зарин харидорӣ кунен. лекин агар омада натонен духтарако рақамошон ҳаст нависен даставкатон мекунанд. бозори корвон тарафи тило бозор ҳафтум дарвоза сеюм қатор нуқтаи савдои зарин шумора интизорай. ҳамин духтаро бовар мекунен ҳар рӯз як намуд куртои фасоне омадестай ки ира бинен ишаиш дахушру бо нархошона намеген чихе дастрасай ранги наму якнимазураи дубаяй 300 сомон копия люкс дар нуқтаи савдои зарин бо ин материал абинен чихе хушру задагиян. ин материал ваяй материали королевский балхаям қаляй бархат боре метова ира бинен ишаиш дахушру расветкош фасони бад 300 сомон. касе дар кора метонад интихоб кунен дарав даставкатон мекунанд ё ки биёен нуқтаи савдои зарин бозори корвон тарафи тило бозор ҳафтум дарвоза сеюм қатор аму сангчое ки мебинен ко ҳамаш сангчои ваяй сваровскияй размеро то 60 ҳастай. ина размери калон дар корай размери майда дар корай нависен даставкатон бикунанд. як куртаи фасони дига духтаро беҳад хушручай нигоҳ кунен аҷоибот дар нуқтаи савдои зарин дига цветошам ҳастай. ино чанд пулан? 180 сомон аз дига цветошам нишон метиҳам биненда иқа хушруван. ина 180 сомонӣ ҳамаи цветош ҳастай аҷоибот. ина каседа дар кор духтаро интихоб кунен даставкатон кунанд. бозори корвон тарафи тило бозор бинен аҷоиба хушруча сангош ҳамаш сваровскияй блески ура бинен охе сангчош духтаро шишагияй сваровский тоза. бозори корвон ҳафтум дарвоза тарафи тило бозор сеюм қатор нуқтаи савдои зарин духтаро размеро ҳамаш ҳастай бинависен бо суратора мепартоян интихоб кунен даставкатон мекунанд. иқа ҷомачои хушру омадаи духтаро дар нуқтаи савдои зарин нигоҳ кунен ду тарафаян акция рафтеста. инора чанд сумӣ кардаген? 350 сомон ду тарафа мепӯшен ҳамқа гулош хушрӯй духтарако ино медонен ҳам сабукакай ҳамқа гарм мегира ҳам материалш ҳичи намешава шушта мепӯшен аҷоиб варианти хушру нархаш 350 сомон. ина размеро чӣ хеланд? 48 то 60 размер бидай. ина каседа дар корай ира бинен охи чихе цветош хушру ҳам пули яктада дута гӯё мехарен духтаро ҳамин тарафша мепӯшен ҳам и тарафша нависен бо суратоша мепартоян тамошо карда интихоб кунен даставкатон мекунанд. бозори корвон тарафи тило бозор ҳафтум дарвоза сеюм қатор нуқтаи савдои зарин ҳатман биёен. 300 сомон тамошобино. ина боз як куртаи фасони хушрӯи дига дар нуқтаи савдои зарин шумора интизорай. 300 сомон духтаро расветка дора бо биненда чихе хушрӯи расветкош марамат. ина каседа дар кор ия бо биненда остинош дига хелай беҳад хушрӯ
марамат касседа дар кора интихоб кунен дастафкатон мекунанд ёки биёен бозори Корвон тарафи Тило бозор ҳафтум дарвоза сеюм қатор нуқтаи савдои зарин ишаишда хушру беҳтарин варианто ҳатман омада тамошо кунен интихоб кунен харидорӣ кунен духтаро пушаймон намешавен 199 сомон шидай духтаро анами хел двойкои 280 сомона инора ва ёшон қадошон дарозаи сангҷои Сваровски доранд беҳад хушрӯ ина касседа дар корай дига цветошам ҳастай марамат тамошо кунен интихоб кунен дастафкатон мекунанд бозори Корвон тарафи Тило бозор ҳафтум дарвоза сеюм қатор нуқтаи савдои зарин духтаро диден расветкоша ишаишда хушрӯ мана ина сирхшам ҳастай арусакоям бигиран хушрӯ ина бинен чӣ вариантакои фасон духтаракоям бигиран аҷоиб вариантай аксияи беҳтарин ай 280 сомон 199 сомон шид агар наворда хушрӯ надида бошен нависен сурат мепартоянд ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен анами хаҷомачҳои фасон омадагиай духтарако ду тарафа дар нуқтаи савдои зарин аз ин дарозшамо навор гирифтем ина бо кӯтоҳшам омадагиай ду тарафа и тарафшам мепӯшен аз ин тарафшам мепӯшен хушрӯчаят нархшон 320 сомон марамат касседа дар кораи ҳатман нуқтаи савдои зарин биёен инчунин киртапочаи фасон омадай чанд сомай киртапоча 150 сомон диден сабукак хушрӯвак бинен чӣ зебандаяй аз и чанд тарасветкаяй духтарако дар кортон боша бинависен дастафкатон мекунанд ёки биёен бозори Корвон тарафи Тило бозор ҳафтум дарвоза сеюм қатор нуқтаи савдои зарин духтаро ишаишда хушрӯ ҳамин моделое ки ҳамин рӯз нишон додем ко аз ҳамин нуқтаи савдо бовар кунен ҳамаш арзанда буданд ҳамаш хушрӯ буданд 250 сомон анам хаҷомачҳои беостинак диден чӣ хушрӯа марамат и ду тарафа ҳам аз ин тараф мешава пӯшен ҳам аз ин тараф гилои хушрӯ касседа дар кора бо капшондор будай диден ино сабукакан гарм мегиранд шута мепӯшен ич намеша вайра бинен дарозаш 250 и кӯтоҳаш чандай iyo 150 сомон будай бовар кунен аҷоибот ина касседа дар кора интихоб кунен дастафкатон мекунанд ина иш чияй иам ду тарафа 200 сомон бозори Корвон тарафи Тило бозор ҳафтум дарвоза сеюм қатор нуқтаи савдои зарин духтаро бовар кунен интихоби беҳтарини намхи ҷомачҳо барои шумо омадагиай шабинани азиз нигоҳ кунен моделҳои фасони халат аҷоиб хушрӯ ина дарозаш баъд ҳаст двойкаш 280 сомонӣ дар нуқтаи савдои зарин ишаишда хушрӯ бинен охе 280 сомон бозори Корвон тарафи Тило бозор ҳафтум дарвоза сеюм қатор ҳатман омадаи пеш тамошо кунен бо касоне ки омада наметонанд нависен худшон расмошам мепартоянд интихоб кунен дастафкатон мекунанд бинена чӣ хушрӯая акция рафтестай духтарако нигоҳ кунен 199 сомон шид анами намуд платяи фасони хушрӯ и гилдорако зимода даянко марамад ина касседа дар корай нуқтаи савдои зарин биёен ёки дархост кунен дастафкатон мекунанд и бо цвети дигашая ина марамад материалшам хушрӯ будай платягиро духтаракои хушрӯ 199 сомонӣ анамхе платячаҳоро метонед аз нуқтаи савдои зарин харидорӣ кунед баъд инчунин ҳаста инаи кожаҳо ёра чанди карден ино 280 сомон як тарафаш омадай духтаро аз ин доштем навор ду тарафаш ана ҳозир як тарафаш омад ана аксияда 260 сомонӣ барои шумо метиҳанд бозори Корвон тарафи Тило бозор ҳафтум дарвоза сеюм қатор нуқтаи савдои зарин и чандай 100 чанд 120 сомон хушрӯа духтароиро бинен хушрӯ будай арзон будай 120 сомон ина дар кор бошад нависен дастафкатон мекунанд ёки биёен хитон ай пеш тамошо карда харидорӣ кунен мана чанд та расветка дорае бо мана 120 сомонӣ ҳатман тамошо кунен омада харидорӣ кунен
духтарако нигоҳ кунед чӣ хел безрукавкаи фасони шӯбагӣ дар нуқтаи савдои зарин омадай новинка. И ҳозир акция рафтестай 580 буд 550 додестия. Нигоҳ кунед чӣ хел хушрӯ сиёҳшам ҳастай. ҳозир бо дигар намуди шӯбачаҳошон ама шумода нишон метам. Марамат биёен айпеш бо хитон тамошо карда интихоб кунед. Нигоҳ кунед духтаро. Инаи остини дуракош чанд сумай? Инеми сафедак 300 сомона як штук мондагӣ. Кам мондагӣ барои мо акция кардиян. Ай паласати чӣ? Инеми паласка 650 сомона, 900 800. 650 сомон. Сиёҳош чӣ? Сиёҳош 600 сомона. 600 сомон. Диден чӣ хел хушрӯ. Сафед чанд буда. Ини коричневишам фасона 450 сомон. духтаракои хушрӯ. Марамат ҳатман нуқтаи савдои зарин биёен. То 600 размер будай. Баталшам ҳаст. Ана баъд нигоҳ кунед. Ина. И чанд пулай? И 550 неми модели сиёҳи дароз. ҳозир пӯшида 550 сомон хушрӯгӣ шадиден духтаро. Чӣ хел фасонакай вайра бинен. махлутон мешава. ҳатман биёен. Ана баъд қисми болора бинен да кожаам ҳастай. Ина урияди боло будай гиш 250 сомон. Айрия чанд сумай? Ино эка кожа напаҷон 900 сомона. Ана турецкиё. 400. Ина 400 сума доран, 900 сомона доран. Хулас нависен бо катихчон гап занен.